ассалому алайкум, модарону хоҳарони гиромӣ. Ба шумо барои табобати бачадон гуфтанӣ будам, ки ба ғайр аз сиёдона, касе ки сиёдонаро дастрас карда наметавонад, замч мешавад. Замч ин чизе ки дар мо дарёфт карда мешавад. леки замчро эҳтиёт кунед. Замчро нагирем бо як чиз мегӯянд кулле калон шуда дар маткатон вай кунед ки маткара полни ҷазир кунад, расто кунад. Не, замчро ба шумо мефаҳмонам. Замчро ҳам барои бемориҳои занона дар вақти беморӣ чӣ мегӯянд моҳона мешавем, ку касали духтарӣ мешавам, касали занакӣ шуда рӯзи аввал не рӯзи дуюм ёки дуюм ё сеюм чӣ гуна мекунем? Дуюми сеюм чени сари донаи гугирд замчро вай мекунем, мешӯем ва матка рӯӣ мекунем. Дастмона мегирем, медозем ба сари матка, саҳарӣ меандозем, баъд пагаҳаш вай мекунем ёки бегоиш рӯзи саҳарӣ ки замча андохтем ку мисол иро дар вақти касалӣ мекунанд. Касале ки уже моҳона омада ист, хун омада истодааст ку замча вай мекунем, медозем. Баъд ҳамон рӯз бегоҳӣ ёки пага саҳараш бо дар чиз пахта равған тар карда мемонем. Дар сари бачадон пахтаи вай монем, зайтун хуб аст ё пахтаи растанӣ, кадом пахта ки шумо аллергия надошта бошед, мебахшед равғане ки аллергия надошта бошед, ҳамон чиз аз ҳамон равған, ё равғани пахта ё равғани растанӣ ё равғани зайтун ё равғани сиёдона тар карда мемонед. Замч маткаро хел вай мекунад, меҷафад, меқапад, мегираду равғани мулоим мекунад, кушода мекунад маткара, ҳамаи ифлосиё чизое ки дар матка аст тоза мешавад, мебарад, табобат мекунад бачадона. Бале ҳамин занҳои пеш бо ёрии табобат мекарданд замч. Ман аз модарам фаҳмида будам, вақте ки дугоникаро ман чӣ кардам, викидиш кардам, чанд бор ки викидиш кардагем дугоника ягонка, баъд ҳамин чиз рафтем бо шавҳарам ӯзӣ кардем. Баъди викидиш ки гуфтанд ки ёле тоза шудагӣ неста, бачадонтон нимуш мондагия, бачадонро тоза кардан дар корае. Ман шавҳарам гуфтам ки не, хоб фаҳмидем ки бачадон тоза шудагӣ неста. Рафтем ба бозор рафтем, аз бозор замч харидам, замчро овардам, ба маслиҳати модари раҳматӣ ман фаҳмида будам. Чени сари гугирда ку сари гугирд чанд қадам моқа мегирем ёки чени як гандум. Хоб гирифтам дар матка вай кардам, дохтам, тоза шуд матка. Бале рафта ба ӯзӣ кардем, матка тоза чиста, баъд ҳомиладор шудам. Барои ҳамин ба шумо гуфтаниям модарон хоҳароне аст ки замчам ин доруи қадима аст. Замчи тоза неким ҳаст, даму замч ҳаст ку мешканем, чени донаи гугирд, сари донаи гугирд, чени донаи гандум, аз ин зиёд нагирем, ёки чени донаи ҷав зиёд нагиред ки маткаи расво накунед. Хоб вай зам тиршака чӣ хеле ки маткара вай мекунад, безеб намекунад, мисол маткатон сахти баъд мекунад, дига шавҳартон қати чӣ мегӯянд наздик карда наметавонед, маҳкам мекунад аз сари бачадон, фаҳмидед? Ягон чиз намегӯянд, маҳкам мекунад. Барои ҳамин эҳтиёт кунем, мегӯям ки эҳтиёт ними ҳаёт. Хоб яъне ки занҳои пеш, ҳамин модар ҳамати нақл карданд ки занҳои пеш ҳамаи бемориҳои бачадона бо ёрии замч табобат мекарданд. Кӯдак вайрон мекарданд, замч мемонданд, кӯдакдор бесплодия, ҳамаи бемориҳо, яъне ҳамаи чӣ мегӯянд, вақте кӯдак вайрон кардан хун меояд, ма дар вақти хун омадан вай карда будам, замч мондаги будам. Барои ҳамин аз ҳамин бармеояд ки дар вақти касал будан мо замч мемонем ки бачадонро тоза кунад, фаҳмидед? Барое ки матка вай аст, мулоим аст, кушодааст, вақти хун омада истодааст, ҳамон вақта замча мемонем. Гуфтам ба шумо ку рӯзи дуюм ё сеюми касалӣ саҳар мемонем мисол замча, ба бегоҳаш ҳамон рӯз ёки пагоҳ саҳараш бо да пахта ёки да чиз да пахта, не ки мо пахта аптекагида равғана тар карда мемонед дар он сари бачадон, чӣ мегӯянд олати занонатон намун чӣ мегӯянд шикофӣ ҳамун бачадоне чиз сар мешавад ку дар онҷо мемонед, дар дарун намонед ки пахтаи тар кардагитон дар берун монед истад. Хоб аз берун дар шикофие ки бачадонро медонед шохтон мемонед, курсики сахта мепӯшен, бачадон то пачка мешавад, баъд тачка сур мешавад, қати язнашка катайса када мегардем. Бачадонҳои пеш одамо барои чӣ тоза буданд, солим буданд? Замча истифода мебурданд. Фаҳмидем? Эрозия, ҳамаи чиро замч табобат мекунад, ҳамаи бемориҳои занонаро, фаҳмидем? Ҳамаи бемориҳои занонаро. Одамо пеш на эрозия доштанд, на касали рак, саратон доштанд, на кӯдак вайрон мекарданд, бо кӯдак мекарданд, мурдагиш мемурд, ба амри Аллоҳ таоло зиндааш бо мемонд, лекин бачадони занҳо тоза буд. Модари ҳамати ман 78 айдиниро бачадонаш топ тоза буд, барои он ки замч истифода мебурданд. Бале бо вай чӣ мегӯянд, пичоқи анорро ба бо мефаҳмонд. Агар касе хоҳад пичоқи анорро тари истеъмол кунад барои бемориҳои
воспаление барои воспаление айне ки барои воспаление маткам кичо қандора модарам фаҳмодаги заманда лекин замч ганда зурай ма замча дидагин фоидаша охи маткара тозе мекуна ки роҳат мекунӣ на месӯзона на дард мекунона просто тавобат мекуна ҳами замчку ягон дард наметиҳад шуморо вақте ки мемонӣ кун на месӯзона на дард мекунона оромона тавобат мекуна бачадона фаҳмиде чӣ аҷоиб ай барои ҳама бемориҳо барои ҳамин чӣ мегӯянд бенаслиам фоида мекуна иншоалло бенаслие ки ҳисоби агар трубо маҳкам бошад ку трубоям кушода мекуна мегӯям гуфтам ки ба шумо замч ҳамаи бемориҳо тавобат мекунад магар ки бенаслиам аз ҷониби аллоҳ таолост бо аз сабаби чи ҳамеша ку бенасли аз ҳисоби трубо маҳкам бошад ё ки чӣ бошад чӣ мегӯянд чӣ ном дорад фолликуло нағз кор накунад коркунӣ фолликулоро зур мекунад ҳами замч фаҳмидед агар замч қати бухтона шӯен ку хуб аст замча тар кунед дар оби гармак монед таҳорат мекунем ку баи таҳорат кардан як бор ҳамин оби замча дар ҳамн ҷои занакитон бишапениш ҳамаи чӣ мегӯянд пачка меша мегардем просто ҳамин бишапен як борам оби замча нашӯем просто бишапен об мешапем оламаку дар дарун мешапем ҳамин дар ҳамн ҷои чӣ мегӯянд азизактон фасонактон як об мешапем тамом яке замч барои ҳама бемориҳои чӣ мегӯянд бачадон зур аст хоб миннат дорам аз шумо